Салом бепоёни худро ба кулли мардуми салом, ба кулли мардуми ғариб мерасонам. Аз шумо хоҳиш мекунем, ки кадом дар ютуб канали мо меҳмонай, ждать наки, лайк, авҷа, комментария беҳтар навису. Рӯз то рӯз видеоҳои ҷолиб ҷолиб бар шумо пешкаш кардасем. Чӣ хоҳиш шумо кардасем, бар шумо мо хоҳиш шуморо иҷро кардасем. Бахшиш, ки 2 рӯз камтар проблема буд, ҳамкорӣ накардем, дар ягон видео напарфтем. Аз шумо узр мехоҳем. Ҳамчи хеле ки дастгирӣ мекардем, ҳамхел дастгирии шумо мо интизорем. Шумо ҳамхел дастгирӣ кунем, мо пешравӣ мекунем. Бар шумо чӣ хоҳиш дошта бошем, хоҳиши шуморо иҷро мекунем. Номерои ватсапи мо дар рӯи навор аста. Марҳамат, кадоми чизе дора, чӣ маҳсуле дора, хона дора, замин дора, мошин дора, чизе дора, марҳамат, дар ватсапи мо муроҷиат кунем, мо ба шумо рекламаш мекунем. Гапа зиёд намекунем, навора сар мекунем. Дар навори имрӯзаи мо чӣ мошине ки дар ҳаминҷа десен, ҳамн мошино дар навори имрӯзаи мо ҳаста, бо нархи арзон бар шумо пешкаш мекунем. Рафтем, навора сар кардем, бо диққат тамошо кунем. Фақат шумо лайк, подписаться ро фаромӯш накунем, зангулача всех тамонен. Всех тамонди, любой видео ки партофтум, ба дар ютуби ту мебира, бо диққат тамошош кун. Дар навори имрӯза якумин мошини мо Матиз мебошад. Соли 1998 сол, моторш 1,6, газ, бензин кор мекунад. Нархша 17 000 сомон мегӯяд. 3 моҳ дига ҳуҷҷат дорад. Қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Номерои соҳибаш дар рӯи навор ҳастай. Ватсап ҳам дорад. Маълумоти бештар бо тариқи телефон аз соҳибаш гиранд. Чор баллон нав, 14 рӯшной, краска царапина надорад, мегӯяд. Мошина ходовая гаштаиста, ягон камбудӣ надорад. Харидор конкретно биё, аз пеш мошина бин ва савдо дар назди мошин гуфтагӣ. Бехуда занг назанед, нороҳат накунем, гуфтагӣ. Мошини навбатии мо мебошад Дайво Тико, соли барош 1996 сол, мотораш 1,4, газ, бензин кор мекунад. Нархша 15 000 сомон мега. Яксола ҳуҷҷат дорад. Қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Номерои соҳибаш дар рӯи навор ҳастанд. Маълумоти бештар бо тариқи телефон аз соҳибаш гирен. Аз мо хоҳиш карданд, ки дар каналтон гап занед, нороҳат накунанд. Харидори конкрет набоша, биё, аз пеш мошина бина, мегӯяд. Савдо дар назди мошин. Журналисту ғам натем, гуфтагиай. Ҳамин конкретный харидор бошӣ, биё, аз пеш мошина би, ҳайки, баъд савдо мекунад. На ходовая гаштаиста, ягон камбудӣ надорад. Чор баллон навай, мега, 14 рӯшной. Мошин на ходу гаштаиста, ягон камбудӣ надорад. Ина дар сурат худаш маълум аст. Краска царапина надорад, мега. Салонаш тозаак. Биё, мошина бин, ҳай кун, баъд савдо мекунем. Гузарем ба қисми дигари мошин. Мошини навбатии мо боз як Тайга Дайво Тико, мотори иш 0,5, соли 1998 сол, газ, бензин кор мекунад. Қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Яъне нархш бошад 14 000 сомон. Коробкаш автомат, ҳуҷҷатам дорад. Нагуфтаи чанд ҳуҷҷатш мондагиай, ҳуҷҷатам дорад. Номерои соҳибаш дар рӯи навор аст. Маълумоти бештар бо тариқи телефон аз соҳибаш гиранд. Краскаш камкам царапина дорад, бамперош тамом, дигар ягон камбудӣ надорад. Мошина ходу гаштааста, чор баллони простой нав заги, мега, чор баллони навай, мега, 14 рӯшной, салон тозаак, ягон камбудӣ надорад. Биё, харидор конкретно аз пеш мошина бин, ҳайки, мега, баъд савдо мекунем. Илтимос карданд, ки ҳами беҳуда занг назанед, нороҳат накунед. Харидори конкрет набошад, аз номи канали мо як саломуш расон, беҳад скидкара мекунад. Ина дар комментария хоҳиш кардем, ки Дайво Тикомон ягон дига. Ина Дайво Тико ба шумо пешкаш кардасем. Фақат шумо як дастгира фаромӯш накунед, комментария беҳтарин нависем. Фақат шумо як лайк, баъди хизматҳои мо дареғ надорен. Зангулача всех тамон. Рӯз то рӯз навтарин мошинои арзон арзон бар шумо пешкаш мекунем. Шумо фақат чойи кабута дам кунед, тамошо карда. Мегзарем ба қисми дигари мошин. Мошини навбати мо мебошад BMW Series, чор баллон нав, солаш 2002 сол, мотораш 1,8, газ, бензин кор мекунад. Нархш бошад 57 000 сомон. Боз савдо дар назди мошин, гуфтагиай. Ду дари пеш электропакет, ду дари ақиб рӯшноя. Қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб. Нархш бошад 57 000 сомон. Ҳуҷҷати солонам дорад. Номерои соҳибаш дар рӯи навор ҳаста. Ватсап ҳам дорад. Маълумоти бештар бо тариқи телефон аз соҳибаш гирен. Салон тозак, ягон камбудӣ надорад, коробкаш механика. Мошин краска царапина надорад, краскаш заводской хича гуфтагиай. Заги пусидаги варид вообще-то надорад. Мошин на ходу мегарда, мега фақат харидори конкретно бия аз пеш мошина бина, ҳай кина, баъд савдо мекунем, мега. Та нороҳат накунед. Аз мо хоҳиш карданд, ки дар наворотон гап занед, ки нороҳатмон накунанд, ки ин бародар одами коргар буда. Илтимос, аз шумо хоҳиш мекунам, харидоро нороҳат накунед. Харидор конкретно бошед, бира аз пеш мошина бин, ҳай кун, баъд харидорӣ кун. Ҳамин сума бар дар болои капот парто, баъд харидорӣ кун мошина. Савдо дар назди мошин гуфтагиай. Аз дур занг зада савдо накунед. Гап аз зиёд намекунем, мегзарем ба қисми дигари мошинмон. Мошин навбати мо мебошад Опел Хатчбек, соли 1997 сол, мотор 1.6, газ бензин кор мекунад. Ҳуҷҷат солона, тонировка яксола дорад. Ҳуҷҷат тонировка яксола, 14 ручной, диска, чор диска простой, нав, 100%. Краска царапина надора, мега, ягон камбудӣ надора. Қарор дорад дар ноҳияи Фархор. Айчо снимать карда, мега, транзита. Биё, биё, мошина бин аз пеш, баъд савдо мекунем. Мошин на ходу, ягон камбудӣ надора. Харидор конкретно биё аз пеш мошина бина, мега, савдо мекунем. Люкам дора мошин, на ходу. Хе, дигар читон мефурад? Ина мошина бо диққат тамошо кунед. Рафта аз номи канали мо як саломуш расон, беҳтарин скидкара мекунад. Нархша бошад 34 000 сомони. Гап дар ноҳияи Фархори Бостонӣ қарор дорад. Рафта аз номи канали мо як саломуш расон, беҳад скидкара мекунад. Харидори ки шери нари тоҷик, фақат таксовать кашдарат багард. Баъд дар охири видео як эълон бар шумо расонданем, ки ҳамин канал мо ман савдо дамондагим. Кадоми харидора конкретно, номрои ватсапм дар рӯи навор аст, дар саршави видеода ватсапда муроҷиат кунед. Ганда арзона, просто камтар сум дар коштагиай, барои ҳам савдош кардестам. Кадоми харидора, биё, ватсапда навис, нарх наво мекунем. Канала биги, истифода бар, дальше шер нарх кадоме ҳаста, истифода бар. Чӣ хел ки пешравӣ мо кардестем, рӯз то рӯз видеоҳои ҷолиб ҷолиб бари мухлисои худам парвартестам. Ҳамин хел биги, мухлисоро хафа накӣ, ҳам хел видеои конкретно ки парто дар Ютуб, шеърҳои нар тамошо кунад. Чӣ хеле ки ту дастгиришон кардисти, ҳамин видеоҳои ҷолиб ҷолиб бари ӯ пешкаш мекунӣ, ҳам хел шумо вани мужиканд, дастгирит мекунанд. Кадоми харидора ҳамин канала, дар ватсапда муроҷиат кунанд, мо бо нархи арзон канала метиҳем шумода, шумо дальше истифода баред. Дута канал дорум, якташ 520-та подписчик дора, иш 1360 дона. Ина кадомиш маъқулайтон, марҳамат, дар ватсап муроҷиат кунед. Мо чӣ мекунем, бо нархи арзон шумода метиҳем, шумо истифодааш баред.